дуруд бинандаи азиз, дар навори навбатӣ ман мехоҳам атрофи воҷаи ҷон барои шумо маълумот диҳам. ҷон мафҳуми мармузу асрорангезест, ки аз қадим то имрӯз диққати аксарияти муҳаққиқону мутафаккирон ва файласуфонро ба худ ҷалб кардааст. чунончи муаллифи китоби аҷоибнома дар аҷиб будани ҷон менависад: дар олам аз аҷоибҳо аҷибтар аз ҷон ҳеҷ нест. мутафаккирону файласуфони зиёде ба монанди закариёи розӣ, абурайҳони берунӣ, абуалӣ ибни сино, муҳаммад ғазолӣ, муҳаммад ибни маҳмуд ибни аҳмади тусӣ ва дигарон пиромини ҷон андешаронӣ намуда дар ин росто рисолаю китобҳои зиёде таълиф карданд. дар баробари мармузу диққатҷалбкунанда будани мафҳуми ҷон, этимологияи воҷаи ҷон низ бениҳоят баҳсталабу чолишбарангез аст. муаллифи фарҳанги низом дар мавриди воҷаи ҷон менависад: ин лафз дар паҳлавӣ ҷон ва дар авесто ҷавиҳ ва дар санскрит ҳам ҷавиҳ аст. инчунин воҷаи каюмарс, ки мувофиқи таълимоти авасто исми нахуст инсон аст, аз ҳамин воҷа таркиб ёфтааст. дар мавриди воҷаи каюмарс ба навори қаблӣ омода кардаи мо муроҷиат намуда онро тамошо намоед. ман силка ва сурати онро дар болои навор мегузорам. вуқӯи ин маълумот, воҷаи ҷон аз сарчашмаи хаттии қадимтарин авасто маншаъ гирифта воҷаи асили форсии тоҷикӣ аст. бояд қайд кард, ки воҷаи мазкур дорои муродифҳои зиёде буда, роиштарини онҳо рӯҳу равон аст. воҷаи рӯҳ, ки воҷаи арабист, барои ифодаи мафҳуми ҷон дар забони тоҷикӣ танҳо низ меояд, аммо воҷаи равон ҳамчун муродифи ҷуфт ба воҷаи ҷон истеъмол мегардад. дар мавриди мавқеи истифодаи воҷаи ҷон ва муродифҳои он байни муҳаққиқону мутафаккирон ихтилофи назар вуҷуд дорад. баъзе аз муҳаққиқону фарҳангнигорон бар он назаранд, ки воҷаи ҷон метавонад ҳамчун муродифи рӯҳ ё равон истеъмол гардад, аммо баъзеи дигар монанди фарҳанги низом, бурҳони хотеъ, фарҳанги навбаҳор, фарҳанги ҷаҳонгирӣ, фарҳанги котизиён, фарҳанги рашидӣ ва фарҳанги онандроҷ ба маълумоти додаи абуалӣ ибни сино такя карда маънои воҷаи ҷонро рӯҳи ҳайвонӣ медонанд, яъне онро зидмаънои рӯҳ ё равони инсонӣ донистаанд. масалан, муаллифи фарҳанги ҷаҳонгирӣ дар мавриди мазкур менависад: рӯҳ ҷони ҳайвонӣ бошад, чуноне ки шайх абуалӣ ибни сино дар рисолаи маъориҷия гӯяд, ки мурод аз равон нафси нотиқа аст ва аз ҷон рӯҳи ҳайвонӣ бошад. али акбар дехудо бошад дар мавриди мазкур аз донишмандномаи ибни сино истидлол далел оварда гуфтааст: ибни сино ҷонро ба маънои нафс ёд карда. дигар аз анвои ҳикмат он буда, ки аз ҳоли ҳасанаи чизҳо моро огоҳӣ диҳад, то ҷони мо сурати хуш биёбад ва некбахти он ҷаҳонӣ буд. дар мисолҳои боло, ҳарчанд абуалӣ ибни сино мафҳуми ҷонро рӯҳи ҳайвонӣ номида бошад ҳам, ӯ худ дар идома воҷаи ҷонро дар мавриди инсон, яъне ҷони мо низ ба кор бурдааст. абулқосим фирдавсӣ ҳам дар шоҳномаи худ воҷаи ҷонро дар мавриди инсон ба кор бурдааст. инчунин аз муродифоти ҷон метавон воҷаҳои ҳаёт, зиндагонӣ, асосу моҳият, ҷони гапро гуфтан ва ғайраҳоро низ ном бурд. аммо қайд кардан зарур аст, ки воҷаи ҷон миёни мардуми тоҷик бештар дар муроҷиату хитоб ё дар анҷомаи номҳо ба таври навозишу эҳтиром оварда мешавад. ба қавли ғафуров олим, ҷон дар таркиби номҳои мураккаб оҳанги эҳтирому навозиш дорад. воҷаи мавриди назарро саъдии шерозӣ низ ҷое ба таври навозишу гиромӣ доштан дар муроҷиат истифода бурдааст. нуктаи мазкурро аксарияти муҳаққиқону фарҳангнигорон низ тасдиқ карданд, аммо бо вуҷуди ин бархе мардум бо воҷаи ҷон садо кардан ё дар анҷоми номи якдигар истифодаи воҷаи ҷонро намеписанданд ва пиндори онҳо воҷаи ҷон ифодагари мафҳуми шайтони иблис, ҷину аҷина ва падари ҷинҳо буда, истифодабарандаи он гунаҳгор маҳсуб меёфтааст. яъне воҷаи ҷони тоҷикӣ бо воҷаи ҷони арабӣ ҳамреша будааст. ҳолон ки муаллифи фарҳанги ҷомеъ воҷагони мутародиф ва мутазоди забони форсӣ ин ҳардуро бо далелу бурҳонҳои раднопазир зидмаъно номидааст. инчунин аз таҳқиқоту баррасиҳои боло низ бармеояд, ки ҷон воҷаи асили тоҷикӣ ва ҷон воҷаи арабӣ буда, аз ҷиҳати маъно байни воҷаҳои мазкур ба истилоҳ фарқият аз замин то ба осмон аст. аз ҷиҳати намуди зоҳирӣ бошад, ягона фарқияти воҷаҳои ҷон аз ҷон он аст, ки воҷаи ҷони арабӣ дар ҳарфи не таштдид дорад, аммо воҷаи ҷони тоҷикӣ аз ин мустағнист. нуктаи мазкурро муаллифи фарҳанги низом низ таъкид кардааст. мухаффафи ҷон бо таштдид аст, ба маънии ҷин, дар ин сурат арабӣ аст. дар мавриди шарҳу тафсири воҷаи ҷони арабӣ муаллифи фарҳанги амид чунин навиштааст: ҷон исми ҷамъ барои ҷин,
инс ва ҷон, одамӣ ва парӣ. Инчунин муаллифони фарҳангҳои арабска, русски, словар ва фарҳанги арабӣ тоҷикӣ низ ин нуктаро тасдиқ карданд. аммо муаллифи фарҳанги қиёсулуғот ҷонро номи падари ҷину париён донистааст. ҷон номи абулҷин ки падари ҷину париён буд ва гоҳе ин лафз маҷозан бар навъи ҷон итлоқ кунанд. қайд кардан ба маврид аст ки агар муаллифи фарҳанги қиёсулуғот ҷонро номи абулҷин дониста бошад, муаллифи фарҳанги онандроҷ онро абулҳасан медонад. ҷон номи абулҳасан ки падари ҷин ва париён буд. инчунин муҳаққиқ Одинаев ё зикр мекунад ки ҷон ба маънои иблис, шайтон низ меояд. баъзан ҷон барои ифодаи иблис истифода бурда мешавад, чун дар сураи Қуръон зикр гардидааст. ҷон падари ҷин яъне иблисро мо аз муқаддам офаридем, яъне то офариниши одам аз оташи самум, оташи бедуд. бояд қард кард ки вожаи ҷон дар китоби тарҷумаи тафсири Табарӣ ба маънои фаришта низ ба кор рафтааст ва худои азза ва ҷалла гурӯҳи фариштагон офарида буд. аз оташ маръешонро ҷон ном карда буд. ногуфта намонад ки вожаи ҷиннӣ шакли вайроншудааш ҷиндӣ низ аз решаи ҳамин вожа сохта шудааст. гуфтаҳои болоро ба назар гирифта метавон ба хулосае омад ки ҷон вожаи асли форситоҷикӣ буда хостангоҳи онро ба вожаи ҷони арабӣ нисбат додан хатост. ин буд маълумоти мухтасар дар бораи вожаи ҷон ки манзури шумо гардондем. падруд то наворҳои оянда.